тамошобинони азиз, ина касоне ки холодильник пурсидаги буданд, марамат як нафар холодильники на панава фурухтаистай, рақамошон аз дар рӯи экран дар шаҳри Душанбеян. Ина бинед 3000 сомон дар ҳолати беҳад хубай калони хушрӯ. Ина бинед чӣ қадр хушрӯам, хеле тозаҳак, ягон ҷош нестай. Бубренай пеши худтон бинен, муқоиса кунед. 3000 сомонай хулас рақамошон ҳаст. маълумоти бештара ҳамроҳи худшон бо ҳамсӯҳбат карда пайдо кунед. Баъдан ай стиляжҳо ҳастай, и бар витрина мешавад, барои магазинҳо, полочка. нигоҳ кунед, бисёрай калонай, беҳад хушрӯ сохтагиян. материалош ҳамаш яъне материалҳои қиматиай. 6000 сомон расход кардагиян. ҳозир бошад дар 3000 сомон мефурӯшанд. бисёрай нигоҳ кунед, 6 танам хеле тумчикаи калон дорад ва ҳам хеле полкаи калон дорад. хулас нависеншона